дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. рустами эмомалӣ барои ҳамоиши наврӯзӣ қариб 5 миллион сомонӣ ҷудо кард. ҳафтаи равон дар душанбе хатсайри нави автобусҳо ифтитоҳ мешавад. ҳушдори Созмони Милали Муттаҳид дар бораи ноамнии ғизоӣ беш аз 88 миллион нафар дар ҷаҳон. Супориши Аҳмадзода ба роҳбарияти шаҳри Истарафшан барои дастгирии футболбозон. иҷозати Росавиатсия барои парвозҳо ба 4 шаҳри Тоҷикистон. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Атамуллоева. Салом. рустами эмомалӣ раиси шаҳри Душанбе қарор кардааст ки дар пойтахт ҳамоиши байналмилалии Наврӯзӣ баргузор карда шавад. Бар асоси қарор форуми дуюми байналмилалии Наврӯзи Душанбе меҳвари робитаҳои фарҳангию сайёҳӣ санаи 22 март баргузор мешавад. таъкид шудааст ки ин чорабинӣ дар доираи татбиқи барномаи байнидавлатии Иттиҳоди давлатҳои мустақил Душанбе пойтахти фарҳангии Иттиҳод 2021 баргузор мегардад. Сарраёсати молияи шаҳри Душанбе аз ҳисоби маблағҳои барои мақоми пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинишуда 427640 сомонӣ ба бахши муҳосиботи дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе ҷудо намояд омадааст дар қарор. рустами эмомалӣ расонаҳои давлатии пойтахтро муваззаф кардааст ки рафти баргузории чорабиниро тариқи воситаҳои ахбори омма васеъ инъикос намоянд. шаҳрдори Душанбе ҳадафи ин иқдомро ташвиқу тарғиби ғояҳои созандагии Иди байналмилалии Наврӯз, фарҳангу таърихи миллати тоҷик, муаррифии имкониятҳои сайёҳии кишвар арзёбӣ кардааст. ҷалби сайёҳон, сармоягузорӣ, рушди имкониятҳои соҳибкорӣ ва таҳкими ҳамкориҳои бародаршаҳрӣ аз ҳадафҳои дигари ин қарор гуфта шудааст. раиси шаҳри Душанбе эълон кардааст ки аз оғози ҳафтаи равон дар пойтахт хатсайри нави ҳаракати автобусҳо роҳандозӣ хоҳад шуд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба таваҷҷӯҳи сокинон ва меҳмонони пойтахт мерасонад ки шурӯъ аз 15 марти соли 2021 хатсайри нави автобусӣ ба фаъолият шурӯъ хоҳад кард. ба иттилои манбаъ, автобусҳо таҳти рақами 55 ба хатсайр баромада аз терминали мусофирбарии дарвозаи ҷанубӣ то боғи роҳи Оҳанчиён ҳаракат хоҳанд кард. мақомот аз шаҳрвандон хоҳиш карданд ки аз хизматрасонии автобусҳои муосири ватании тамғаи Акия Орио LE8 истифода баранд. ҳукумати шаҳри Душанбе таъкид кардааст ки пардохти роҳгиро тариқи корти нақлиётӣ ба роҳ монда мешавад. раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода бо бозингарони дастаи Истарафшани шаҳри Истарафшан дидору мулоқот кард. бино ба гузориши мақомоти вилояти Суғд, Раҷабой Аҳмадзода зимни мулоқот иброз дошт ки футбол яке аз намудҳои оммавитарини варзиш ба ҳисоб рафта. он дар ҷаҳони имрӯза ҳамчун қосиди сулҳ, омили муҳими таҳкими дӯстии халқҳо ва муаррифии кишварҳо шинохта шудааст. дар ин замина мақомоти вилояти Суғд низ барои рушди футбол дар вилоят тадбирҳои заруриро амалӣ намуда истодааст ва дар лигаи олии кишвар аз вилояти Суғд 3 даста Хуҷанди шаҳри Хуҷанд, Истарафшани шаҳри Истарафшан ва дастаи футболи Эсхата бозӣ мекунанд. дар ин росто раиси вилоят дар охир ба роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Истарафшан ва шахсони масъул супориш дод ки барои муҳайё намудани шароити мусоид ва дастгирии доимии даста тамоми чораҳои муассир андешида шаванд, омадааст дар хабарнома. дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш ҳушдор дод ки беш аз 88 миллион нафар дар ҷаҳон дар буҳбуҳаи густариши вируси корона ва ба далели даргириҳо ва бесуботиҳо аз ноамнии ғизоӣ ранҷ мебаранд, иттилоъ додааст хабаргузории Форс. дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид дар видеоконфронсия дар шӯрои амният эълон кард ки охирҳои соли 2020 беш аз 88 миллион нафар дар ҷаҳон аз ноамнии ғизоӣ ранҷ мебурданд ки ин омор дар муқоиса ба соли 2019 20% афзоиш доштааст. Гутерриш изофа кард ки беш аз 30 миллион нафар дар беш аз 30 кишвар танҳо ягом бо ноамнии ғизоӣ фосила доранд. дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид ҳамчунин ҳушдор дод дар сурате ки иқдоми фаврӣ анҷом нашавад, миллионҳо нафар дар ҷаҳон дар остонаи гуруснагӣ ва марг қарор мегиранд. Гутерриш таъкид кардааст ки бӯҳрони ноамнии ғизоӣ дар манотиқи назири соҳил, Африқо, Ҷануби Судан, Яман ва Афғонистон идома дорад. Оҷансии федералии нақлиёти ҳавоии Русия ё худ Росавиатсия бо як фармон феҳрасти ширкатҳоеро тасдиқ кардааст ки иҷозатномаи парвоз ба Тоҷикистонро доранд.
феҳрасти хатсайрҳо теъдоди парвозҳо дар як ҳафта ва ширкатҳое ки иҷозатномаи анҷоми парвозҳо ба тоҷикистонро гирифтанд дар сомонаи расмии Росавиатсия нашр шуданд. Бар асоси ин фармон ширкатҳои ҳавоии Русия, Уральский авиалиния, Сибир ва Северный ветер иҷозати парвозҳои мунтазам ба Душанбе, Хуҷанд, Кӯлоб ва Собиқ Қӯрғонтепа феълан бухтаро гирифтанд. طبق سند نشر کرده روسавиатсия парвозҳо ба шаҳрҳои мазкури Тоҷикистон метавонанд аз Новосибирск, Перм, Астрахань, Красноярск, Қазон, Калининград, Нижний Новгород, Ростови-Лабидон, Минеральных вод, Самара, Уфа, Москав ва Кемерово анҷом дода шаванд. дар баробари ин ба бархе аз ширкатҳо аз ҷумла Азимут, Алрос, Редвингс, Ютер ва чанде дигар иҷозати парвоз дода нашудааст. дар хатсайрҳое ки ин ширкатҳо хостанд ширкатҳои дорои иҷозатнома парвозҳоро анҷом хоҳанд дод. инчунин иҷозатномаи ширкати Ямал барои анҷоми парвозҳо дар масири Симферополь-Душанбе ва Симферополь-Хуҷанд бозхонд карда шудааст. ин иҷозатдиҳӣ ва бозхондҳо дар ҳолеанд ки дар ҷадвали парвозҳо хатсайрҳои номбаршуда ҳанӯз мавҷуд нестанд. таъкид шудааст ки иҷозатномаи Росавиатсия танҳо ҳуқуқи анҷоми парвозҳоро медиҳад, аммо онҳоро ӯҳдадор намесозад ки дар ин масирҳо ҳатман парвоз анҷом диҳанд. سامعین عزیز، پیش از انجام برنامه شما را با قرب اسعار برای امروز سنه 15 مارس سال 2021 شناس میکنم. طبق نشاندهی بانک ملی تاجیکستان ارزش 100 روبل روسی 15 سومونی 25 درهم، 100 دلار آمریکایی 1130 سومونی و 100 یورو باشد 1348 سومونی ارزیابی شده است. این بود برنامه اطلاعاتی خبر. تا برنامه دیگر در امان خدا باشید. خیر. برنامه اطلاعاتی خبر از رویدادهای تاجیکستان، منطقه و جهان آگاه باش.